Алейкум, дӯстони азиз, салому алейкум, бародарон. Ин ман ҳастам бо шумо, доктор Берӯз. Ҳамеша тансиҳати хонавод бошед. Чуно ки шумо мебинед, ман қарор дорам дар ҷое, ки бачаҳо кор мекунанд. Ҷои аллакай ай занг задан бародаре, ки мисол ман оператсия карда будам, масалан, жировик, як липома дар сар дошт, ман удалить карда будам дар ҷои кори худам. Хай, имрӯз аз байн як где-то 12 рӯз гузашт. Иншолло, ки бемор ҳолаташ хубай ва дар сараш кук дошт, кукҳоро мо гирифтем. Бештар биё. Иншолло, ки ҳолаташ хубай. Ягон шикоят кардиста? Ягон шикоят надорӣ? Ҳамон одами шохдоре, ки гуфтем ку, одами шохдоре намебуд, шохша бредем. Дӯстони азиз, як бор видео кардам, хандаи сахташ ки дафъа бачаи хуб шидаги. Чӣ гуфтани ҳастӣ ба тамоми бародарои муҳоҷири тоҷика? Ягон гап гуфта нестӣ? Изо кашдага. Бародаро, хай, ман медонам, ки ҳама муҳоҷирин, мақсад, ҳаматон, мисол, дар ҷое ки ҳастем, ҳамеша тансиҳат бошед. Ҳамин канале ки дидӣ, бидро подписаться, дастгирӣ, ки кӯмак кунед, ҷигар надорам. Теъдоди мо 5400, ранги дигаро баред, 100 000, 200 000, ягон ҷои чи. Мо аз ин канал пул кор намекунем, лекин аз видеомо, аз видеоҳои контентмо баҳра мебарем ва коро ки мекунем, аллакай дар Ютуб гузошта мекунем. Айна бачаҳо кор карда зиян, худоро шукр, мақсад, ҷои кор доранд. Инам бо як беҳбудии бачаҳоам, мақсад, ҳамин любой ки омадем, муроҷиат кардем, хизматро мерасонам ва ҷо кушодаги ҳастем. Мақсад, беморе ки, мақсад, ҳолатон баде, дар ҷои худ мехоҳ беред, бо нархҳои арзон кӯмактон мекунам. Ягон гапи зиёдӣ дорӣ? Ягон гап надорӣ? Мақсад, гуфтани нести ягон гап? Спокойно гардан, ором гафтан. Я бачаҳо, бародаро, дӯстову рафиқое ки мебинанд видеоро, баъди 10 сол, 12 сол мебинӣ, мегӯ: «Эй, бача маем ё не?» Хай, ба фирм изо кашдагар. Бачаҳо азиз, худо нигаҳбоз бошад, тансиҳати хонавод бошед.